Салом дустон, хушомадед ба канали Некатоп. Дар айни замон Жан-Клод Ван Дам 58 сола мебошад. У актьори шинохтаи амрикоӣ мебошад, ки дар хазинаи Голливуд хело филмҳои зиёди боевикӣ дорад. Аммо кама шахсоне, ки медонанд, ки ин варзишгари белгийский чӣ гуна машҳур шуд ва чаро ӯро ҳама актьор, варзишгар ва ҳам чемпиони чанд каратаи аврупо дар вазни худ мегӯянд. Боварнокарданист, ки Ван Дам дар хурдӣ писари оддӣ ва хело мулоим буд. Ӯро ҳамеша латукуб мекарданд ва ҳамсинфони ӯ роҳат мекарданд, ки Ван Дами тарсуро мезананд. Дар синни 11 солагӣ падараш Ван Дамро ба клуби машҳури варзишӣ ба назди каратеисти машҳури Доминико Валера мебарад. Пас аз як сол Ван Дам фаромӯш мекунад, ки дар чист. Устодони Ван Дам бар он бовар буданд, ки Ван Дамро ояндаи дурахшон дар соҳаи варзиш интизор аст. Дар синфи 16 солагӣ аз сабаби на онқадар дӯст доштани хондан мактабро тарк мекунад аз барои варзиш. Агар ман тамоми умрамро мактаб мехондам, шояд ки ман имрӯз Ван Дам набудам, мегӯяд худи Ван Дам. Дар муҳорибаи навбатӣ ӯ ғолибиятро ба даст меорад ва ҳарифашро, ки ду баробари ӯ буд, аз пой меафтонад. Дар соли 1978 Жан-Клод Ван Дам камарбанди сиёҳро дар карате соҳиб мешавад ва дар соли 1980 ҷанговари таҷрибадори немисро ба нокаут мефиристад ва чемпиони аврупо дар вазни худ мегардад. Варзиш албатта ин хуб аст, аммо нон хӯрдан ҳам зарур аст ва ӯ як зани бои 25 соларо бо номи Мария Родригес ба занӣ мегирад. Жан-Клод ӯро ба хотири пулаш мегирад, чунки ӯ дар ҳамин вақт 18 сола буд. Ван Дам нақшаи хуб дошт, Родригес бошад пули хуб ва Мария ба Ван Дам албатта ки пул медиҳад барои кушодани клуби варзишии шахсии худро кушодан. Жан-Клод Ван Дам то вақте ки ба касе ошиқ набуд, бо ӯ хонадор буд ва пулҳои Марияро бо тамоми санъаташ истифода мекард. Ӯ аз боигарии занаш истифода карда ба худ хона, мошин ва дар банк ҳисоб кушод. ва вақте ки бо ин зан шинос шуд, Родригесро тарк кард. Ин актрисаи амрикоӣ Жаклин Бисет Ван Дами ҷавонро парвонаи ишқи худ сохт ва ба ӯ имконияти ба худ бовар карданро дод. Онҳо дар Париж вохӯрданд. Жаклин обу адои Ван Дами ҷавон буд ва тамоман тасодуфан Жаклин ба Ван Дам гуфт: «Ту зеби Голливуд дорӣ». Аммо Жан-Клод тамоман ҳарфҳои арӯсашро ҷиддӣ қабул кард ва Ван Дам бошад аз ҳамсараш Родригес ҷудо шуда, клуби худро фурӯхт ва ба Амрико рафт. Шахсоне, ки намедонед, Ван Дам амрикоӣ нест, балки белгийский мебошад. Хулоса, вақте ки ӯ ба Амрико меояд, мебинад, ки Жаклин ӯро интизор набудааст ва бо марди дигаре ишқварзӣ карда гаштааст. Жан-Клод аз занаш монда ва аз арӯсаш ронда шуд ва ӯ маҷбур мешавад, ки аз тамоми нозукиҳои ҳаёт дар Амрико шахсан шинос шавад. Ван Дам кор мекард ба ҳайси ронанда, курьери пицца, официант дар барҳо ва ғайраҳо. Ӯ дар рафти кор дар Амрико бо Фрэнк шинос мешавад ва Ван Дам бошад ба ӯ нишон медиҳад, чӣ гуна ӯ метавонад вертушка занад ва бо ёрии Фрэнк ӯ бори аввал дар филм иштирок мекунад ва филми аввалини Ван Дам ин кровави спорт, варзиши хунин мебошад, ки ин филм чунон хуб ба савдо рафт, ки хараҷоти дар филм шударо 30 баробар рупуш кард ва баъд ҳаёти Ван Дам ранги дигар мегирад. Пас аз ин дигар филмҳо паси ҳам баромаданд мегиранд, ба монанди кикбоксер, самоволка, двойной удар, универсалний солдат, некуда бежа, танҳо ӯро машҳуртару машҳуртар кардан мегирифтанд, то ҳадде ки ӯ ҳатто прототипи персонажи Джонни Кэш дар бозии Mortal Kombat шуд ва тамоми писарбачагони рӯи дунё бо дидани филмҳои Ван Дам давон ба каратезал рафта ва машқкуниро оғоз мекарданд. Фёдор Емельянко, чемпиони чоркаратаи дунё, мегӯяд, ки танҳо филмҳои Ван Дам ӯро водор кард, ки ба варзиш даст занад ва бениҳоят мухлиси ашадии приёмҳои ҷангии Ван Дам буд. Дар замонҳои пеш филмҳои варзишӣ машҳур буданд: Брюс Ли, Джеки Чан, Ван Дам. Филмҳо бо иштироки онҳо ба ман рӯҳияи нав мебахшиданд дар ҷодаи варзиш, мегӯяд Фёдор. Хоб дӯстони азиз, дар ин навор танҳо аз пирӯзиҳои Жан-Клод Ван Дам ҳарф задем ва агар шумо дастгирӣ кунед моро бо лайкҳоятон ва дар ҳама ҷо поделитися кунед, ба монанди ватсап, имо, вайбер, дар куҷое ки набошад ва дар комментария нависед, ки аз ҳаёти Ван Дам бисёртар хабар диҳем, чунки Ван Дам бо мушкилоти бузурги зиндагӣ баъди машҳур шуданаш рӯбарӯ шуда буд. Хоб дӯстони азиз, то видеои оянда дар панои худо бошед. Худо ҳофиз.